салом бинандагони хабартиҷӣ. тибқи мактуботи директории генералии Светлана Чупшева, ки ба сарвазир Михаил Мишустин фиристодааст, агенти ташаббусҳои стратегӣ пешниҳод кардааст, ки ҳукумати Русия муҳоҷирони тоҷикро ва дигар давлатҳоро ба шаҳрвандони Федератсияи Русия баробар кунад. дар вақти дастгирӣ ба кормандони созмонҳо оид ба баробар кардани муҳоҷирон бо шаҳрвандони Федератсияи Русия барои гирифтани кӯмакпулӣ барои бекорӣ ва як қатор имтиёзоту пардохтҳои дигар ва чораҳо дар соҳаи дастгирии шуғл гуфта мешавад. бо фармони президенти Русия Владимир Путин, кӯмакпулӣ барои ҷойи кор дар як моҳ аз ҳадди аққали музди меҳнат 12130 рубл афзуд. ширкатҳо ин маблағро ба буҷа барои кӯмакпулии кормандон мегиранд, ба шарте ки ҷойи кор таъмин карда шавад. ҳукумати Федератсияи Русия квотаҳои ҳарсола барои ҷалби меҳнати муҳоҷиронро тасдиқ мекунад. зарурати ҷалби коргарони хориҷӣ, ки ба Русия дар асоси раводид дар соли 2020 меоянд, моҳи декабри соли 2019 ба миқдори 104993 нафар тасдиқ карда шуд. тибқи маълумоти векеда, шумораи муҳоҷирон дар Москва 1,600,000 нафар, дар маҷмӯъ дар Русия тақрибан 12 миллион нафарро ташкил медиҳад. даҳҳо ҳазор муҳоҷирон дар сохтмонҳо кор мекунанд. дар карантин хориҷиён наметавонанд рафтанд. соҳаҳои сохтмон дар баъзе минтақаҳо ва дар Москав ва вилояти Москав рӯзи 12 апрел қатъ карда шуданд. ва чӣ тавре ки ҳоло ҳамин тавр мебинед, ба давраи карантин яке аз бисёрии муҳоҷирони Ӯзбекистон ва Тоҷикистон, хеле бисёриҳошон дар хона ҳастанд ва кӯмакҳои кӯмакпулӣ аз Русия бояд онҳо гиранд ба миқдори 12130 рубл. бинандагони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. шумо чӣ фикр доред дар бораи ин? ҳатман нависед. агар яке гапҳоятон яке савол доред, ҳатман нависед.